ассалому алайкум дӯстони азиз, рӯзтон бахайр. Бар шумо саломатии хоҳон ҳастам. имрӯз душанбе 27 октябр. хабарҳои нав дорем, то охир тамошо кунед. $100 баробар шид ба 931 сомону 64 дирам. Ва инчунин дӯстони азиз, 100 евро баробар аст ба 1081 сомону 73 дирам. аз ҳама шумо хоҳиш мекунем дар зери видео лайк монед ва ба канали мо подписатсия кунед ва аз наморҳои нав ба нави мо бохабар бошед. раҳмат барои дастгирӣ. худованд аз шумо розӣ бошад. ва дар бонки миллии ҷумҳурии тоҷикистон 1000 рубли русӣ бо курси имрӯза баробар аст ба 115 сомону 30 дирам. албатта хабар аз бонки миллии ҷумҳурии тоҷикистон гирифта шудааст. мегузарем ба рекламаи асосӣ. салом дӯстон, санҷиши шиносномаи хориҷӣ яъне ки загранпаспорт барои шумо мушкил шудааст ва шумо наметавонед дар куҷо чӣ тавр бисанҷед. ва мо пеши роҳи ин мушкилии шуморо гирифтем. шумо акнун метавонед дар хона нишаста паспортҳои худро бисанҷед ва ҷавоби дурустро бигиред. танҳо бо тариқи ватсап ба ин бародар суҳбат кунед. ин бародар бар шумо чизе гуфт ҳамон корро бикунед. албатта ҷавоби пурра ва аниқ ба шумо равон мекунанд. ва имрӯзҳо ҳамаи корро ройгон намешавад кард, яъне ки инҳо ҳаққи корияшонро низ мегиранд ба шумо барори кор. касое ки дар хитой кору фаъолият доред ва ба баъзеҳои шумо шояд лозим бошад 100 юан я 130 сомону 33 дирам ва фикртона оиди юан дар комментария нависед. ва дӯстон, касое ки дар қазоқистон ҳастед, албатта кору фаъолият доред, 10,000 тенгаи пули қазоқистон ба 172 сомони тоҷикӣ баробар мешудад. хуб, ин буд хабари имрӯза. бар шумо саломатӣ хоҳон ҳастам.